бо $1400 як моҳи шарифи рамазона ба пурагӣ дар ин имиҷа мегузаронӣ. умра кардан дар моҳи шарифи рамазон аҷри бениҳоят зиёд дорад. ҳадиси пайғамбарамон Муҳаммад саллаллоҳу алайҳи ва саллам аст ки ҳар касе ки дар моҳи шарифи рамазон умра анҷом медиҳад баробарди як ҳаҷи фарзӣ савоб ба даст меорад. инчунин масъулини ширкати Рамазон тур низ мехоҳад дар ин савоб бо шумо ҳамроҳ бошад. барои шумо пешниҳод мекунем сафар дар моҳи шарифи Рамазон як моҳа $1400, 35 рӯза бошад $1700 ва 41 рӯза бошад $1800. ин беҳтарин имконият ҳаст ки шумо моҳи шарифи Рамазонро дар ин сарзамини муқаддас ҳамроҳи ширкати Рамазон тур як ҷоя гузаронед ва савоби як ҳаҷи фарзиро ба даст оред. барои маълумоти пурраро ба даст овардан дар рақамҳои дар рӯи экран буда +7 968 326 0006 муроҷиат кунед. Рамазон тур бо шумо якҷо рамазонро дар ана ҳамин ҷо мегузаронем. لبيك اللهم لبيك لبيك لا شريك لك لبيك